салом алейкум бачакои роҳун лайкола бзане бародар ай сарбанда ине ки дар роҳун кор мекард ина бародар рози прамои ай роҳун пеши муомада ака ака чӣ хела телефон чӣ хела зура ухия ина бародар як 4-5 телефон шин мехарайма ай шаҳри бухтар бозори фаровон дукони 84 ай бародар ай роҳун омад я телефони зур жодам телефон чӣ хела ака телефон гизала зур бо ламинат я наушники дига ина наушник наушник абро бина або наушник бина ина наушник падарка кати ина бародар кадом то я телефон мехарен наушник зараник падарка бепула бародар аз стикло дига мезанам метум ин бародар ай роҳун омад чӣ хела бачаҳои роҳун да чӣ гуфтани биён бачаҳои роҳун да гуфтанем ки биёин нави кони акай субҳон биёин любое время телефон стекло наушник шкатем ина бародару магазину дар шаҳри бухтара бозори фаровон дукони 84 акс якагем любой ха телефона бародару дорем мо магазини акай спон хубиш дамия ки телефонои каҳанатона метем болошту метем телефонои пачка мегирин бо дием хубиш дамияш ки доставка роҳун дангара сайри хосо любой ҷо тоҷикистон доставка ай пула кулоб шаҳри туз душанбе любой ҷо доставка бепула ка ина бародару кадом то меш шаҳри бухтар бозори фаровон дукони 84 телефонои каҳанатона метем болошту метем хеле ҳам мешава ина бародару ин бародар ай роҳун омад хайрои сафед акаҷо хайрафти дар роҳун бачаҳора биён ина бародару лайкора бизанед видеои нав мекунем шумо намия магазини мо шаҳри бухтар бозори фаровон дукони 84 ай бародару дар панои худо бошед